забон воситаи муомилот ва муоширати одамон аст. донистани ин ё он забон ба кас имконият медиҳад ки аз бурду бохт, имконияту вазъият ва камбудию талаботҳои рӯзмарраи ҳаёт огаҳ гардад. донистани забони ғайр донистани воқеияти ҳаёти миллати дигар ва кулли дигаргуниҳои олам аст. барои омӯхтани забони дигар халқу миллат мо бояд пеш аз ҳама забони модарии хешро ба хубӣ донем. дар муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе толибилмон ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ шавқу рағбати хосае доранд ва мехоҳанд донандаи хуби забонҳои хориҷӣ бошанд. омӯзгорони ин боргоҳи илму маърифат кӯшиш менамоянд то шогирдонашон забони англисиро хубу беҳтар донанду дар муошират бо ин забон дар намонанд. My dear mommy, I love you very much. I want you to be happy on the day of March. Be happy on the day of March. дар мавриди донистани забони дигар қавму миллат кас метавонад бе ягон душворӣ бо ин ё он забон гуфтугӯ намояд, аз бурду бохти ин миллат чизе омӯзад, рӯзномаву маҷалла ва ахбори он давлатро ба хубӣ аз худ кунад ё худ ҳангоми сафар ба монеа ва душвориҳо рӯбарӯ нагардад, озодона дар муошират бошад ва худро осудаву бароҳат эҳсос намояд. барои омӯхтани забони англисӣ дар маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе тамоми шароитҳои лозима муҳайё гардидааст. омӯзгорони ин муассиса талош меварзанд ки шогирдонашон дар олимпиада ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён гарданд. омӯзгорони ин марказ талош меварзанд ки шогирдонашон дар олимпиада ва озмунҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён гарданд. мо дар ин маркази кӯдакон наврасон омада ба дарсҳои гуногун машғул мешавем. муаллимои мо ватаншоева шаҳноза бисёр дарси хуб медиҳад. мо дар ин ҷо дарси англисиро меомӯзем ва ба дигарон низ тавсия медиҳем ки омада дар ин ҷо илму забонҳоро омӯзанд ва вақти холигии худро беҳуда нагузаронанд. мо дар ин марказ кӯшиш менамоем ки забонҳои хориҷиро аз худ намуда ҷаҳонбинии худро васеъ гардонем. сарбаланду бо ифтихор аст фарде ки донандаи чандин забон асту ҳеҷ гоҳ дар ягон маврид дар намемонад. забондонӣ ҳамеша зарур, поянда ва боиси ифтихори баланд буда шахси забондон чун шамъи равшангар маҷлисорой ва ҳамаи анҷуманҳоро чароғон намуда нур ва хушиву сурур мебахшад.